салом дӯстдорони футбол. Имрӯз мо дар бораи он гап мезанем ки ситораҳои футбол ва тренерон киро бисёртар дастгирӣ мекунанд: Месси ё ин ки Роналдо? Ҳозир вақти он аст ки дар канал обуна шавед ва дар комментария нависед шумо киро мухлисӣ мекунед ва барои чӣ. Мо бошад сар мекунем. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати Adin XBet мебошад. Футболҳо ба вақти дигар гузаронида шуданд, аммо киберспорт идома дорад ва барои ғолиб шудан дар он шумо бо промокоди TouchFood дар аввалин пардохтатон соҳиби $100 гардед. Ба ссилка комментария буда даромада ҳамроҳ бо варзиши виртуалӣ ғолиб шавед. Аввалин одам ин ҳамдастаи Месси Жерар Пике мебошад. Ман фикр мекунам ки ҳардуи онҳо бозингарони олидараҷаанд. Мо айни ҳол дар бораи ду футболбози беҳтарин дар ҷаҳон не, балки дар таърихи ин варзиш гап зада истодаем. Барои ман Месси аз дигар сайёра аст, а Криштиано бошад байни одамон беҳтарин мебошад. Шавқор аз фаҳмидан дар ин бора ҳимоятгари беҳтарини ҷаҳон Вирҷил ван Дайк чӣ фикр дорад? Хело саволи мушкил ва интихоб кардан осон нест. Лекин ман меҳисобам ки Лионел Месси беҳтарин бозингаре аст ки бар зидди ӯ ман бозӣ кардам. Аз ҳама шавқораш дар он аст ки ин суханҳоро Вирҷил ван Дайк пеш аз полуфинали Лигаи Чемпионҳо байни Барселона гуфта буд. Бозингари навбатӣ ин Лука Модрич мебошад, дорандаи туби тиллои соли 2018. ин ду бозингарони профессионалианд. Онҳо дар дигар уровни бозӣ қарор доранд. Барои ман Криштиано ҳамавақт беҳтарин мемонад. Акнун биёед ба футболбозони ветеран мегузарем. Ван Перси зуд ва возеҳ ҷавоб дод. Байни Роналдо ва Месси, ман Мессиро интихоб мекунам, лекин ин дар ҳақиқатан интихоби мушкил буд. Мо таоман наметавонистем интервюи Ибрагимовичро пайсар кунем. Барои ман Лео Месси беҳтарин аст, лекин шумо бояд фаҳмед ки Лео ин истеъдод аст, истеъдоди худоидодӣ. А Криштиано бошад машқ ва бозам машқ. Ӯ мошини ҳақиқист. хушбахттарин бозингар Анхел Ди Мария ки ҳам бо Роналдо бозӣ кардааст ва ҳам бо Месси дар тими Аргентина ин хел гуфт: Месси ҳамавақт беҳтарин аст. Ӯ ҳар сол беҳтарин аст, а Криштиано Роналдо футболбози махсусист. Лекин Месси аз дигар сайёра мебошад. Ӯ ҳамавақт шуморо ҳайрон мекунонад. Бозингари ҷавони Манчестер Юнайтед Маркус Решфорд хело ҷавоби қавӣ дод. Бале, Роналдо беҳтарин аст. Ман мухлиси ӯ мебошам ва чизе ки ӯ дар майдон нишон медиҳад аҷиб аст. Ман ҳамавақт бозии ӯро нигоҳ мекунам аз хурдсолиам ва меомӯзам. Дар ин бора бозингари нави Реал Мадрид Эден Азар чӣ мегуфта бошад? Беҳтарин бозингар дар сайёра ин Лионел Месси мебошад. Ӯ дар майдон чизи нобоваркунандаро нишон медиҳад ва ин чизро ман такрор карда наметавонам. Бозингари ҷавон аз Париж Килиан Мбаппе ҷавоби худро кашонда дод. Ман ҳатто тасаввур карда наметавонам ки ягон вақт эраи онҳо ба анҷом мерасад ва дигарон аз онҳо беҳтар шаванд. Барои ман онҳо футболбозони дараҷаи олӣ мебошанд ва ин чизро онҳо ҳар сол нишон медиҳанд. Ман наметавонам беҳтаринро интихоб кунам. Барои ман ҳардуяшон беҳтарин аст. ҳамлагари Ливерпул Муҳаммад Салаҳ дар як интервюи худ ба ин савол ҷавоб дод: Барои ман ҳамавақт як бозингари беҳтарин вуҷуд дорад ва ин Лео Месси мебошад. Бале, Криштиано дар ҳақиқатан хуб аст, лекин Лео мебошад. Дар анҷоми видео мо хостем Карлос Тевезро монем. Ӯ бо Месси дар тими Аргентина бозӣ кардааст, бо Роналдо бошад дар Манчестер Юнайтед. Лионел Мессиро ман ягон маротиба дар толори варзишӣ надидам ва ман ягон маротиба надидам ки ӯ баъди машқҳо дар майдон бимонад ва тамринҳои техникӣ кунад. Ӯ танҳо зарбаҳои ҷаримавии худро соз мекард. Криштиано бошад ҳамавақт баъди машқҳо дар толори варзишӣ боқӣ мемонд ва ӯ ҳамавақт мехост ки дар ҳамаи ҷо беҳтарин бошад ва ӯ пеш аз ҳама ба тамринҳо меомад. Вақте ки тамринҳоро соати 9 мемонданд, ман соати 8 дар он ҷо мешудам ва Роналдо аллакай дар он ҷо буд. Барои ҳамаи корҳое ки ӯ дар футбол мекунад, ман Криштианоро интихоб мекунам. Дӯстон, агар ин видео ба шумо писанд омада бошад, лайк монед ва дар комментария нависед ба шумо кӣ бисёртар писанд аст. Ва бале, аз ёд набарорен дар канал обуна шуданро. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.